салом дӯстон мухлисон ва подписчикони канали Меҳробпуро. бо барномаи ҷадиди ошкоро ҳастам бо шумо ман Рустам Азимӣ. тамошобинони азиз, дар меҳмонии мо қарор дорам хонуми бисёр ҳам зебо Гулдона Алиёрзода ҳамроҳи фарзандашон Беҳрӯзҷони Алиёрзода. имрӯз барномаи мо азбаски ошкоро ном дорад ва ҳар он чизе ки сиру асроре ки дар ҳаёти Гулдона ва писараш ҳаст дар ин ҷо ошкоро гуфта мешаванд. барнома аз 3 бахш иборат аст ва бахши аввалини мо ном дорад саволи оча ва бача. биёед якҷоя мешунем ки Гулдона ва писараш чӣ суол дорад. марҳамат. аввалон саломи худро ба кулли мухлисони азизам, мухлисони канали Меҳробпуро мерасонам ки ман бисёр хурсанд шод ҳастам ки дар барномаи Меҳробпуро маро даъват кардем, қадр кардем. раҳмат ки моро дар барномаи ошкоро даъват кардед. зинда бошед. ва мешунавем ки Гулдона Бону ба писараш чӣ суол дорад. Беҳрӯзҷон, ман мактаб мерам барои маҷлиси падару модарон ёки барои назорат мактаб мерам ай дунболат. дар ҳамҷо ростша гап зан. ягон ҷуроҳот ҳамсинфонат бачаи ҳофиза гуфта ягон масхара мекунад. не чӣ бошад, кори шумо ягон чизи ғарӣ, ягон дуздӣ, кори бад набошад. меравен кор дар тӯи маҳфилҳо иштирок мекунед, одамҳоро хурсанд карда меоед. чӣ ягон ҷои бадӣ надорад. баръакс фахр мекунам ки писари шумо ҳастам. ташаккури зиёд. ва дуюм суолро мешунавем. Беҳрӯзҷон, бе ман ҳаётро чӣ хел тасаввур мекунед? барои ман дар ин дунё набошам. не хочехе гап назанед, даҳантама шамол барад. ташаккури зиёд. ва мо пай бурдем ки каме нороҳат низ Беҳрӯз шуд ва бе модара ҳаётро тасаввур карда наметавонем. албатта саволи сеюмро аз забони Гулдона Бону мешунавем. марҳамат. Беҳрӯзҷон, биё ҳамид санъаткор нашав. барое ки санъаткор шидан кори мушкил аст. шав хона мерай, рӯз тӯй мерай, эҷодиёт, вазбин, расход, мушкилиҳои калон қатъӣ санъаткор мешӣ. баъд иҷоди санъаткорҳо ҳам мардаш ҳам занаш бахт надоранд. барое ки санъаткор байни саҳнада мехонад, рашк пайдо, ҳарчӣ боизи бахту шикасти бахтиҳо мешавад. ман намехоҳам ки ранги ман бебахт мониву умрат хазон шавад. мехоҳам ки як бахт қатъӣ фарзанддор шавӣ. ман фарзандои шуморо бигирам, оғӯш кунам. орзуҳои ман бисёр аст. Беҳрӯзҷон, биё касби юристиро интихоб кун. не очаҷон, ман аз хурдӣ ба касби шумо чашм дӯхтам. мехоҳам то охир равам. майл аст ба гуфти шумо ман юриста мешавам. дар як майл 40 ҳунар камар кутам. беҳтарин посухро дод. ва биёед саволи чорумро аз забони Гулдона Бону мешунавем. марҳамат. Беҳрӯзҷон, мехоҳӣ ки пеш падарат равӣ? ман зид нестам. бо нагӯй ки модарам зид аст. ман зид нестам. қарзи фарзанд аст ки падарро дидан. очаҷон наги хеле дигар. ман ҳаргиз уҷа намерам. шумо барои ман ҳам отаен ҳам оча. ман чишмавоӣ кардам ки шумо будем дар оҷа. ман аз ягон чӣ кам нестам. ман ҳама чиро дорам, шукри худованд. ман дигар ҳаргиз уҷа намерам. ман дигар ота надорам. тамом ва салом. дигар савола нате. тамошобинони азиз, ин буд бахши саволи оча ва бача. ва инак бахши дуюми мо ном дорад саволи бача ва оча. пас мешунавем ки Беҳрӯз Алиёрзода ба модараш чӣ савол дорад. марҳамат. оча ба чӣ хотире номи маро Беҳрӯз мондед? ман мехоҳам ҳамин сирро фаҳмам. ба хотире ки рӯзи беҳана дидам, сиёҳбахтӣ, азоби шиканҷа бисёр гаштам ки ту ба дунё омадӣ. гуфтам ки номта Беҳрӯз монам ё ки рӯзам беҳ мешавад. барое ки ман рӯзи хуша надидам, барои ҳам Беҳрӯз мондам ки рӯзи ту беҳ бошад, ба хуши хурсандӣ бигзарад. беҳтарин посух. ва биёед саволи дуюмро аз забони худи Беҳрӯзҷон мешунавем. оча ростша бигӯ. марра дида шавҳар накардест ё ки ягон сири дига дорад? ягон сири дига надорам. ҳамаи барномаҳоро гуфтам ки моргазида айбанди алла метарсад. бачаам аз шавҳар
сухан наку тамом. Ман мегӯям ки занг мезанан, ма савол метиҳан. Ина фарзанди худам да савол метиҳад. 10 бор меем ки шавҳар намекунам. Вой савол дадиса. Ягон сир надорам. Просто шавҳар намекунам. Оча биаем пага дига живои музика нарам. Живои музика нарам ба чӣ мешавад? Хай магарам я такси сисе мегирам. Ронандаи када мегардам. Мешавад? Не. Ишам не. Хай биравам семучка бо ҳам картошка фурӯширо кунам. Не. Хай ягон мактаб даст битиҳам маълима шавам. Не. Хонашин шавам. Бале. баъд ай кадом ҳисоб зиндагимон пеш меравад? охир ту ҳоли кӯдаки ай кадом ҳисоб зиндагимон пеш меравад? Чӣ кор мекунӣ? мошин шурӯъ кунӣ, ай мактаб мемонӣ. Дигар кор бикунӣ, ай таълими тарбият дур мемонӣ. Бачам 12 ман ҳамаш ба хотири тай ки дар оянда азоб накашӣ. Бачам 2 сол 3 сол сабр кӯр. Камтарак калон шав, ман ҳатман хонашин мешавам. Мешавад? Бале. ташаккури зиёд. Ин буд саволи бача ба оча. давраи дигар яъне ки бахши сеюми мо унвон дорад умумӣ ва биёед бибинем ки дар бахши умумӣ Гулдона ва писараш Беҳрӯзҷон ба дигар суолҳои мо посух мегӯянд ё не? Марҳамат, тамошобини азиз, мешунавед. Саволи аввал ба Беҳрӯзҷон аст ва шумо тайёред? Бале. Беҳрӯзҷон росташро гӯед, смсҳои телефони модаратро мехонӣ? мехонам. Чӣ ман смсошам медорам, мехонам ягон кас ҳақорат карда боша, мегӯям заблокш мекунам ё ки қатиш ҷанг мекунам. Хай чанд бор чанд фаҳмидагай хай ҷанг. ин мухлисо хиёл мекунад ки маем қатъи гавзистам. смсҳои ошиқона менависанд. ҳамаша и дарак дорад. ва гӯшояшро тоб намедиҳед? мегӯям ки бачаам и 5-50 баробар нест. як одам итара, як одам итара. аҳамият наде. нав ақл даромадаитра, нав мақсад калон шудаи хеле чизора дидаистаи. ман 11 солши дар санъатам. ҳамаи пастӣ баландиҳоро ман медонам ки ҳамаш ба телефонай. одамизод ба телефон ҳар гапа мега. ошиқирам, гандагирам, хубирам мега. ба пеш биёя дига хел мешава мегӯям. ман мефаҳмам. ташаккури зиёд. ва саволи дигар ба Гулдона Бону. Гулдона, оянда бачат занкалон шавад, яъне ки ба гапи занаш дарояд ва аз гапҳои ту даст кашад, чӣ хел рафтор мекунӣ бо келин? ман мехоҳам ки бачам занкалон боша. Чаро? занкалон боша, ҳамин зиндагиш хуб мерава. охи занкалон боша, дигар зани дуюм гирифта наметона. ягон калянбар, ягон ҷоҳои беҳудагардӣ карда наметона. ман мехоҳам ки дар оянда бачаи ман занкалон боша. оё Беҳрӯз розӣ аст ки занкалон шавад? Немегам ман занкалон намешавам. ман мехоҳам ки Беҳрӯз ман занкалон боша, дигар зани дига гирифта натона, мақсад беҳудагардӣ, шавгардӣ накуна. ман хурсанд ҳастам. келин ма бигирем, меем ки сахтш биқав. ман намемонам ки и зур бошаву келин ма бизанаву дар болош зан бигираву. Не, дар пеши худованд фақат орзу мекунем ки бачаи ман занкалон боша, ки битарса дар болош зан нагира. ҳоли чанд кас мегӯяд ки ранги падараш 6-7 зан гирифт, зиндагиш итарай. ин хоҳарои худам ма гуфтам ки духтароша келин мекунем, меги не, отаи и чандта зан гирифтаги отаи як пионскаи намичиай. ида мо духтармон наметем. гапҳои хоҳари ман дар дили ман ҷо шидаги ки ман мехоҳам ки бачаи ман як зан қатъи серфарзанд шава, ҳам занаш қатъи саргардон шава. ман хоҳаромаку гапош инам дар дилим ҷой. оё Беҳрӯзҷон, Гулдона шумо аш мерезед? мо низ намехостем ки аз ин савол нороҳатӣ ба миён биёяд ва узри зиёд мепурсем. Беҳрӯзҷон, шумо нисбати посухи модар чӣ мегӯед? очаҷон ман занкалон намешавам. Некем як зан қатъи зиндагима ба пеш мебарам. дуюм занам мегирам. дар оянда бо як зан метавонад ки Ма- пешапир шавад. ман хостам ки ягон
فرزند جیگربند خود من کلون کنم میگی خواهرای من نخواستن که من دختر من نمیتونم گو رنگی پدرش میشوه گو یعنی تنه خواهر تنه خواهرام اپام گو در دل من مونده و انشاءالله ما باوری داریم که بهروز جان در انتخاب عروس خطا نمیکند و زندگی شاد و خرمانه انشاءالله در پیش است. همین طوره بهروز با گپرتوی مردهایی که نسبت مادرتون به گوش میرسد چی نظر داره؟ خیلی عقیب نمیمونم. یعنی او هیچ که نمیتونم پروست گپرتوی همی مثلا شما در یکون توی خانه و یا یکون راهرو همراه مادرتون رفته سوده و آنهایی که مقولونه رو میشناسند گپ میپرتویند، رقم تلفن میپرسند یا اینکه اظهار محبت میکنند، همون هنگام شما چی احساس میبردارید؟ مقصد که او چی یکون کار کردنتونن خیلی نوم پا میگفتنتونن همشون در عقیب میمونن و هیچ در پشتی سر میمونن. من با اوچه هم باور دارم به هر یک گپی میده شده خیلی احساساتی داده نمیشه. من خداوند فقط آرزو دارم که فرزندم به یک بخت به یک تخت عمر برد. من نمیخوام که من خودم ببخشیدم خیال میکنیم که در پیش مردم ای همه در پستم همین یک زن میگیره همین یک زنش قطعی پیر شود قشه پیر شود. من همین آرزو را دارم. ببختی چی روز است؟ چی زندگی است؟ ببختی روزم نیست. تنه مردم تنه همسایه ها میگه که تو خوب باشی همین شو یکمت قطع زندگی میکردی، تو خوب میشید همین شو دیمت قطع زندگی میکردی. میگن یک تنه مردم تنه خشت بود تنه همسایه ها ببختی یک لباسی فرسوده یک پسوده شکسته یک بیخته. ما میخندیم هر روز در صحنه سرود میخونیم میگه که خرسند ای همه دا غمگین دل شکسته آدم ای من ببختی را کس کمتر استر بیز بگو میرنجی. خدا میگیم که یگون زنی تاجیک ببخت نشوه بفرزند نشوه تنه مردم نشوه. فقط همین روزها را دیدم یگون کس نبینه میترسم دیگه. یه بار شروع کردم دو بار شروع کردم جدا شدم خیال میکنم که تمام شوهرهای دنیا را گرفتم جدا شدم دیگه میترسم. نمی حوزه همه میگه بگیریم تا بگیریم با دهنم میگم ها میگیرم و نیکه عمل ندارم میترسم دلم یا چرا حس میگیرم نمیشه. میگن که در یوشی نپوشیدم لباس سرخه در پیری بپوشم لباس سرخه. در یوشی خداوند نداد بخت و تخته در پیری اکو ما باور نداریم که در پیرم ما شوهر کنم و بخت کنم. همین تکسری خالی ما 20 ساله خالی های با همین مانده بشه عمری ما 5 سال مانده 10 سال مانده یه ماه مانده و دستی پروردگار ده خیلی هم تکسری خالی میروم. تشکر زیاد بسیار هم پاسخی پر علم دادید و میخواستم سوال دیگر رو به شما تیم رفت تو بهروز زیدی ادامه دادنی هنر شما برایت اون وقت چی نظر دارید؟ نه بهروز جان خداوند نگاه کنه حافظی هم کنم از دید نیستم. حافظی من میگم که حافظی کار قینه دشواره بسیار مشکلی ها پس بلندی ها دارد از طرف مبلغ از طرف وقت ساعتی آدمیزاد بهوده میگذره. فرزند من میگم که بسیار صنعتکارو مردش هم زنش هم فرق نداره ببخت میمونه. برای چی صنعتکار بین مردم ده این همین تتگمی ما خواندن میگیرم خیال میگیرم که مرا یگان دختر بیرحم در نظر آدم ها بیرحم تو این هم خواندن میگیره در نظر دخترها بیرحم تو و زنش سیامکو را دیده دیسکو را دیده رفتار ای را دیده میبرویه میروه ببخت میشه. اینه من هم برای چشون نمیگیم در صحنه میره میجمن چند آدم پیش میه خیال میکنه بیره من در وجدانم بیرهگی نیسته. یک آرزو دارم ای خداوند فرزندم در خداوند بخت بتیه
фарзандам да фарзанд битая, хонам обод шава, як дасти камбағала бигирам, ягон занако айма шикоят накунад ки мақсад шуйма қати гап зади. бо бисёр духтаро ай телефони шушон номерои мара мегиранд, меги ки ту чиба телефони шуи мада номерои тастай, мегам хоҳарҷон, апаҷон, мумкин ай ютуб гирифта ягон чи гирифта сахранӣ кадай мондай, баъд сурати ман ном насаи ма буромадагиай да имоҷ да ватсапаш. ман шавҳартонро намешиносам, мефаҳмону мефаҳмам, як хелиш хам мефаҳмам, мегам хай майл бахшиш, як хелиш дута сета шаста то ҳозира мара ғам метиҳад. не ки хоҳарҷоно, апаҷоно дар хиёли як қатраам нестае ки ман хона як каса клет кунам, шу як каса бигирам, хаёлам дам неста. фақат орзу мекунам 5 вақт намоз мехонам ки ҳамин бачаам раи бадда нарава, бачаам як бахт, як тахқати фарзанддор шава. ман ҳамин орзуҳоро дорам. комментҳое ки дар таи барномаҳои модарат менависанд мехонӣ ва чӣ назар дорӣ нисбати онҳое ки дар васфи модарат гапҳои қабеҳ мегӯянд, гапҳои дуруст мегӯянд ва ё ягон гапҳое ки аз доираи одоб берун ҳастанд? мехонам ки мебинам кампа нороҳат мешавам, хама очаи худам бовар дорам ки очаша медона ки шав кор мерава, меоя хона да ховай, иқак вақт биём ягон суруд менависам, бо хов мебурам сёмка мерам, туй мерам, бо меом хов даҷа телефоно ай зангзанира мебарам намебардорам, барое ки бефараем, ҳолат надорем кам телефона бигирим гап занам. бо як хелиш намеяд ки хай хоҳари апаи салому алайкум Гулдона Алиёрзода шумо инҳо сӯзани тинҷа мегӯм соз додарҷон чӣ хизмате, хай якон туй пебоша, чанд солаи шу дорӣ, шу намекунӣ, ман бачаи хонаам тра бигирам, ман намечим, ай ҳамин нол сар мекунад то абера мерава коба мегӯям ки додарҷон ҳаз як дақиқа пес як кас пешам омада гуфта мекушам, дигар намешава. бо ман як духтарон алло салому алайкум, ман Гулдона хеле гап нема, алло лабай кин шумо, маем Гулдонаем, чӣ хизматаи туй пуй доред? мега туй дорем, ба охирда чанд солаи шу мекунӣ? мара мегӯям ман гуфтагӣ ман шу намекунам, ман гуфтам ки шу намекунам, барое ки зиндагима вазбинай, падарам касалай, модарам касалай, мақсад инвалиданд ба ё, ман шу када хонаи бача рафта наметавонам ки дар ҷа фарзанд кӣ нигоҳ мекунад, падару модарам кӣ нигоҳ мекунад, аз шу када хонаамам оварда наметавонам. дар барномаҳо гуфтам ки дар хона отам ховай, очам ховай, бачаам хона дуробуро, ман шукрам чӣ хеле зинда кунам, ман виҷдони ман намебарад, ҳарчанд ки сарам личай, ҳарчанд ки пои ман личай, ҳарчанд ки меларзонам, ман эмон дорам, изо мекашам ки ба дар у хона шум қатӣ бо шумо, дар ин хонаи дигар очам отам, дар он хона бачаам бошад. ай бай ба ҳамин маъно як сурудам дорад ба номи Бахти Сиёҳ. Метавонед ки 4 мисрашо замзама кунед? ӯ вақт ҳеҷ када дар корам набудам, ҳеҷчи надоштам, кам бағал будам, одам бепул, ягон каса дар корам нестай, ҳеҷчи надоштам. ман пеши хонам баиқа коммерческичак буд, 2 дона ов мефурӯхтам, ягон семечка ва ягон картошка пиёз мефурӯхтам, то ҳозира мардум мара таҳна мекунад ки так картошка фурӯш будӣ, ӯ барои ман фахр буд. ҳеҷ кадам дар кор набудам, касал шудам, ба балинсаи 1 моҳу 10 рӯз хоб рафтам, қариб 1.5 моҳ хоб рафтам, ягон кас хабаргир намеомад. ҳамин сурудам бовардам: худовандо ман чӣ дидам, ҳамеша бо чашми тарум, бародару додар надорам ки бигира хабарам, дорум алам дар дилум, ай бахти бадам менолум, дорум алам дар дилум, ай бахти бадам менолум, ба кӣ бигӯям рози дил, ай худои тори сарум. эй ма ку дарду алам, ма пеши мардум да ютуб канал агар қисса кунам, кино сериал мешавад, пулот алендар мешавад, ғамои ма ку уже этаж шуда рафтааст, уже дар дари ғам ғутидагием, мардум ина валави ханда мебинанд, ман ягон ғам надорам, ғами ман дорам, дунё надорад. Чӣ кор кунем Рустамҷон? ташаккури зиёд Гулдонабону ва Беҳрӯзҷон. тамошобинони азиз, ин буд барномаи Ошкоро бо 3 бахши худ.
و ما مطمئن هستیم که برنامه پسندیده شما اومد و گلگونه بانو و بهروز جان در برنامه هر چی سری داشتن، هر چی در دلشان بود پنهان نماند و همه رو آشکارا بیان کردند. بهترین برنامه ها رو در کانال مهراب پرو انتظار باشید.